барои дар репетитор моби дарс хонданро сар кардан курсҳои заруриро ба профили худ илова намудан лозим аст. барои ин барномаро мекушоем ва тугмачаи добавить курсро пахш мекунем. дар репетитор моби курсҳои омодагӣ ба имтиҳоноти маркази миллии тестӣ бо забонҳои русӣ ва тоҷикӣ дастрас мебошад. барои мисол биёед курси биологияро бо забони тоҷикӣ интихоб намуда тугмачаи добавитро пахш мекунем. курси биология бо забони тоҷикӣ илова шуд. чуноне ки мебинем он аз 4 қисм иборат аст: биологияи умумӣ, биологияи одам, зоология ва ботаника. ҳамин тавр шумо метавонед ки дигар курсҳоро низ илова кунед. барои ин ба оқиб бармегардем ва тугмачаи плюсро дар кунҷи боло пахш мекунем ва курси лозимаро интихоб намуда илова мекунем. ҳоло мебинем ки чӣ хел курси илова намударо аз рӯйхати курсҳои худ пинҳон намудан мумкин аст. барои ин ба курс ворид мешавем, тугмачаи настройкиро пахш мекунем ва скрит из списка курсовро пахш мекунем. ҳамин тавр шумо метавонед курсҳоро дар профили худ илова ё пинҳон намоед.